ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаи ғайринавбатии футболи Осиёро пешкаши шумо мегардонем. Дар варзишгоҳҳои ҷоми Осиё 2023 10 феврали соли 2024 бозиҳо ба анҷом мерасанд. ғалабаи тими мунтахаби Урдун бар Кореяи Ҷанубӣ ва шоми дирӯз, ғалабаи чемпиони феълии ҷоми Осиё дар соли 2019, Қатар бар Эрон пешгӯии ҳама мутахассисони футболро хато баровард. Мунтахаби Қатар нишон дод ки на танҳо мизбони бозиҳои ҷоми Осиё аст, балки яке аз дастаҳои пурқуввати Осиё мебошад. Ин даста дар вохӯрии нимниҳоии дуввум ба футболбозони Эрон имкон надод ки бозии зебои пурмуҳтавои худро нишон диҳанду ба финал бароянд. аз ҳама муҳимаш он аст ки ду дастае ки мунтахаби Тоҷикистонро бо душворӣ бо натиҷаи 1-0 мағлуб карданд, ба бозии ниҳоӣ рохат гирифтанд. Тамошо мекунем. дастаи мунтахаби Қатар чемпиони бозиҳои 17-уми ҷоми Осиё ки дар Амироти Муттаҳидаи Араб соли 2019 гузаштааст ба шумор меравад. Он вақт мунтахаби Қатар дар бозии ниҳоӣ мунтахаби Японияро бо натиҷаи 3-1 шикаст дода буд. дар ҳайати ин даста ҳамоно бозигарони зиёде аз ҳамон ҳайати қаҳрамонаш боқӣ монданд. Акрам Афиф, Машъал Баршам, Буалим Хухи, Ҳасан Алҳайдус ва беҳтарин нишонзани ҷоми Осиё Алмаъз Алӣ ҳамоно дар ҳайати даста тавре гуфтам ба дигарон илҳом мебахшанд. дастаро Маркес Лопес, мулаққаб ба Тинтин аз Испания, ба ҳайси сармураббӣ ба ин бозиҳо овардааст ва соли 2023 аз дастаи Алвахраи Қатар ба ин кор даъват шуд. бори аввал дар ҷоми ҷаҳони соли 2022 ки дар ин кишвар барпо гардид, дастаи Қатар ба ҳайси мизбон иштирок кард ва дар баробари Нидерландия, Сенегал ва Эквадор дар гурӯҳи А қуръакашӣ шуд. ягон имтиёзе ба даст наоварда аз ҳамаи дастаҳо шикаст хӯрд. аз Эквадор 2-0, аз Нидерландия бо ҳамин натиҷа ва аз Сенегал 3-1. дар бозиҳои ҷоми Араб ҳам натиҷаҳояш хуб нестанд. ҳанӯз соли 1998 мақоми сеюмро касб карда буд. баъди пирӯзӣ дар ҷоми Осиё, дастаи мунтахаби Қатар дар ҷоми Амрико ба ҳайси ғолиби ҷоми Осиё дар соли 2019 иштирок кард ва аз гурӯҳ набаромад. ҳамин аст ҳунарнамоии ин дастаи осиёӣ ки ҳоло ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2023 баромадааст. қатариҳо дар соли 2023 дар гурӯҳи А бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон, Лубнон ва Чин қуръакашӣ шуданд ва бозии аввалашонро бо дастаи мунтахаби Лубнон дар бозии ифтитоҳии ҷоми Осиё шурӯъ карданд. яке аз бозиҳои шояд аз ҳама осон барои дастаи мунтахаби Қатар ин бозии ифтитоҳии бозиҳо буд ки бисёр муҷалло сурат гирифт ва дар варзишгоҳи Лусайл стадиуми шаҳри Лусайл доир шуд. 82490 тамошобинон барои ҳам кушодашавию ҳам бозӣ байни дастаҳои Қатар ва Лубнон барои тамошои ин вохӯрӣ омада буданд ва футболбозони дастаи Қатар инҷо шурӯи бозиро мисли қаҳрамонҳо ҳам ибтидо карданд ва ҳуҷумҳои худро сарозер ба сӯи дарвозаи дастаи Лубнон рехтанд. варзишгоҳҳо ба дараҷаи олӣ сохта шуданд. Лусайл аз ҳама беҳтарин ва аз ҳама бузургтарин аст ки бо таҷҳизоти замонавӣ ҳатто сард карда мешавад. бозии дуввуми ин гурӯҳ дастаҳои мунтахаби Қатар ва Тоҷикистонро бо ҳам рӯбарӯ кард. дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъди мусовиаш бо дастаи мунтахаби Чин ва бозии муҷаллои пурмуҳтавояш дар назди футболбозон ва мухлисони Қатар обрӯи нуфузе пайдо карда буд. қатариҳо ба фишори дастаи мунтахаби Тоҷикистон тоб оварданд. дар майдон бозии баробар инома дошт. ба ғайр аз як иштибоҳи довори ҷопонӣ Ҳироюки Кимура ки ба натиҷаи бозӣ таъсир расонид. ин лаҳзаҳоро мебинем. имтиҳони асосию ҷиддӣ барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки бори аввал дар бозиҳои ҷоми Осиё иштирок мекунад. ин Қатар аст, ин мизбони ҳамин мусобиқа аст, ин чемпиони феълии ҷоми Осиё 2019 аст ки футболбозони моро ба ҳузур пазируфт. тавре гуфтам, шояд футболбозони моро хуб намедонистанд. Рустам Соҳировро бо Амадони Камолов ва зарбаи ниҳоят қотеи Рустам, аммо инҷо бозигари дигари мо ба ин тӯб нарасид. Қатар буд Муҳаммад Ваъд ва баъди дидани ин наворҳо ки бубин бозӣ хеле вазбин гузашт. мо моментҳомон истифода набурдем. командаи Қатар
моментоша истифода бурд. Якум тайм даму як гол даму зад. Дигар бозӣ хеле вазбин гузашт. мо да камтар доштем моментҳои нағз доштем, истифода намудем. Кор кардан дар коракӣ хай бачаҳорам фаҳмида мешавад. Ай хеле мусобиқаи калон якум бора яхелш бо ҳамамон якум бор бозӣ дорем, не ки ҳама балешикози меган мо бояд истифода барем. Бачаҳо кор кардан, леки ҳаракат кардан ҳамамон мехостем ки бозира бубарему, се имтиёзро ба даст гирем. Афсус ки натонистем задачамона выполнить карда. Ҳастай бо бозии оянда ҳастай кор мекунем. Бозии Ливан қатъи ҳаракат мекунем ки се имтиёзро гирему, ай гурӯҳ бароем. пеш аз ҳама ман дастаи миллии қатарро бо ин ғалаба муборак мегӯям ва дар мадди дуюм гуфтанӣ ҳастам ки чӣ хеле ки пеш аз ин гуфта будам, таъкид карда будам ки дастаи қатар дар ҳақиқат дастаи бисёр пурқувват ва пуртаҷриба. аз рӯи чӣ мо ин лаҳзаҳои голзаниро аз даст додем? пеш аз ҳама таҷрибае ки дастаи қатар дорад мо надорем. ман ба довар ҳама вақт соатам нишон медодам аз он сабабе ки бозингарои дастаи қатар нигоҳ накарда ба он ки мо 10 нафара будем, то ҳадди имкон вақтро кашиш медоданд. аз ин рӯ инро ҳам ба инобат гирифтан лозим аст. дар бозии сеюм ҳам қатариҳо бар дастаи мунтахаби чин бо душворӣ ғалаба даст оварданд. ин ҷо ҳам як тӯб тақдири вохӯриро ҳал кард. дар натиҷа дастаи мунтахаби қатар бо 9 имтиёз дар садри гурӯҳи А мавқеъ пайдо кард. тоҷикистон дар ҷои дуввум ва чин сеюм шуданд. чиниҳо аз зинаи сеюм ба даври бозиҳои ҳазфӣ роҳ пайдо накарданд. ба ҳунарнамоии дастаи мунтахаби қатар дар бозиҳои ҳазфӣ рӯ меорем. бозии 8-1 ниҳоии ҷоми осиё қатариҳоро бо дастаи мунтахаби Фаластин ки дар гурӯҳи С соҳиби ҷои дуввум шуданд ба ҳам овард. Фаластин аввалин голи бозиҳои ҷоми осиё 2023-ро ба дарвозаи қатар зад. онҳо аввалин шуда ҳисобро боз карданд, аммо пирӯзиро дар натиҷа аз даст ҳам доданд. қатариҳо бозии 8-1 ниҳоиро бо дастаи мунтахаби Фаластин баргузор карданд. ин дар варзишгоҳи Албайт ки ҳоло навакак шумо дидед, ин мисли ҳамон хайма аст, хаймае ки арабҳо дар он мешинанд ва зеботарин аз мӯъҷизаҳои Қатар хоҳем гуфт, чунки дар ҳақиқат зебо аст. ва ин бозӣ ҳам бо бартарии футболбозои дастаи Қатар гузашт, аммо фаластиниҳо муборизаи беамон бурданд то дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оранд. аз ҳама вохӯриҳо бозии 4-1 ниҳоӣ барои дастаи мунтахаби Қатар душвор омад. ҳамсояи кишвари мо Ӯзбекистон бо футболбозони номдораш метавонист дар ин вохӯрӣ пеши роҳи Қатарро дар ҷоми Осиё бигирад. аммо то ҳол рӯшан нест ки чӣ гуна футболбозони Ӯзбекистон зарбаҳои пеналтиро ба ҳадаф нарасониданд. дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ки дар сафи пеш буданд, дар пеналти задан ҳамин Ҷалолиддин Машарипов тӯбро зада натавонист, Зафармуруд Абдураҳматов ҳамчунин ва Рустам Ашурматов. дар натиҷа дастаи мунтахаби Қатар ҳоло Педро Мигел голи пирӯзиро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон мезанад ва ин ҷо бо ҳисоби 3-2 дар зарбаҳои пеналти қатариҳо ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат мегиранд. дастаи мунтахаби Қатар дар бозии нимниҳоӣ дастаи мунтахаби Эронро мағлуб кард ва мо дар ин бора ба шумо гуфтем. акнун дар финали бозиҳои ҷоми Осиё 2023 ду дастаи мунтахаб аз кишварҳои араб, давлати Қатар ва шоҳигарии Урдуни ҳошимӣ бо ҳам қова меозмоянд. Қатар унвони чемпиониро ҳимоя мекунад ва ё не, рӯзи 10 феврал маълум хоҳад шуд. ба ҳар нав дилхушии мухлисони Тоҷикистон аз он аст ки мунтахаби мо дар аввалин ширкаташ танҳо аз дастаҳои ҷои аввалу дуввуми ҷоми Осиё 2023 мағлуб шудаасту тамом. офарин ба футболбозону мураббиён ва дастандаркорони футболи Тоҷикистон. дар ҳамин ҷо барномаи ғайринавбатии худро ба поён мерасонем. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед. оянда дар пеш аст.